салому алейкум дӯстони муҳтарам, хушомадед ба канали доктор Давлатов. Имрӯз дар бораи 7 маҳсулот ё ин ки хӯроке суҳбат менамоем ки ҳангоми истифодабарии онҳо дар вақти ифтор таъсири манфии худро ба организми инсон мерасонанд. Аз шурӯъ намудани мавзӯъ дар канали мо обуна шавед, то ки аз маълумотҳои тиббӣ сари вақт бархурдор бошед. Якумин истифодабарии маводҳои газдор ба монанди арси кола, кока-кола, спрайт, ҳама намуди энергетикҳо. Инҳо дар таркиби худ моддаи гидрокарбонат доранд, ки моддаи гидрокарбонат ба ҳосилшавии зиёди газ дар меъда ва рӯдаҳо меорад ва дар шумо дамиш пайдо мешавад ва ҳисси нофуҳрамӣ дар ноҳияи меъда пайдо мешавад. Ба ғайр аз ин, ҳангоми истеъмоли маводҳои энергетикӣ сатҳи қанди шумо якбора баланд мешавад. Ин ҳам ба афзунборӣ ё ин ки як нагрузка ё ки зӯроварӣ ба ғадуди зери меъдаи шумо мешавад, то ки ин қандро таҷзия кунад ва ба организми шумо тақсим карда шавад. Таъсири дигараш он мебошад ки кислотаҳое ки дар таркиби ин маводҳои энергетикӣ ё ки мавҷуд мебошад, инҳо ба ҳосилшавии илтиҳоб дар пардаи луъуби меъда ё ки рӯдаи 12-ангушта метавонад сабаб шавад. Ба ҳамин хотир мо ба шумо тавсия намедиҳем ки ҳангоми ифтор аз ин маводҳои нушоба бисёр истифода кунед. Хуб, ба ҷои ин маводҳои газдор шумо метавонед ки аз оби ҷӯшомадагӣ ё ин ки аз шарбатҳо ё ки компоте ки шумо дар хона худатон тайёр мекунед, бисёртар барои дил агар хоҳед аз ғулинг тайёр кунед, инҳоро истифода баред, ин беҳтар аст барои организми шумо ва барои саломатии шумо. Хуб, рақами дуюм ин хӯрокҳои тезтайёр ё ки фастфуд мебошад. Бале, ҳар яке мо ин хӯрокҳои тезтайёрро дар вақти ифтор истифода бурдагӣ ҳастем. Лек мо ба шумо тавсия медиҳем ки кӯшиш кунед хӯрокҳои тезтайёрро дар вақти ифтор истифода набаред, чунки дар таркиби хӯрокҳои тезтайёр трансжирҳо ё ки равғанҳое ки ба организми инсон бисёр ба ҷамъшавии холестерини бадан меоранд ва ҳар гуна консервантҳо миқдори зиёд дар таркибашон аст. Лекин ин хӯрокҳои тезтайёр бошад, аз микроэлементҳо ва витаминҳо хеле миқдорашон дар ин хӯрокҳо кам аст ва калориянокияшон хеле баланд. Аз ҳамин сабаб ба душворшавии ин хӯрокҳо дар организм меорад ва шумо баъд аз истеъмол намудани ин хӯрокҳои тезтайёр худатонро нофурам ё ин ки як ҳисси вазвинӣ дар ноҳияи шикам ҳис мекунед. Ба ҳамин хотир ба шумо тавсия дода намешавад ки ҳангоми ифтор ин хӯрокҳои тезтайёрро истифода баред. Ба ҷои ин фастфудҳо шумо аз хӯрокҳои сабуктар истифода баред, аз хӯрокҳои сабзавотӣ ё ин ки ба тавре гӯем аз хӯрокҳое ки бо буғ тайёр карда шудан ё ки дар об ҷӯшонида шуданд, инҳо ба шумо тавсия дода мешавад. Сеюм, ин худдорӣ намудан аз миқдори зиёди истифодабарии қаҳва ё ин ки кофе ва истифодабарии бисёри чойи талх. Бисёри инсонҳо одат карданд ки чойи сиёҳ ё ин ки қаҳваро бисёртар истифода баранд. Ба шумо дар ин моҳи шарифи рамазон тавсия дода мешавад ки аз истеъмоли барзиёди қаҳва ва чойи сиёҳ худдорӣ намоед, чунки миқдори зиёди қаҳва ба беобшавии бадан меорад, аз сабабе ки пешоброниро метезонад ва ҳангоми тезонидани пешобронӣ дар муддати шабонарӯз, яъне ки аз саҳар то бегоҳ, оби бадани шумо кам мешавад ва ҳангоми камшавии оби бадани шумо ин ба ғафсшавии хуни шумо меорад ва ҳангоми ғафсшавии хуни шумо чӣ хеле ки мо медонем
ин яке аз сабабҳои пайдошавии сактаи дил ё ки сактаи мағзар ё маҳкамшавии рагҳои гуногуни бадан мешавад ё ки ба монанди тромбоэмболияи шароёнҳои шушӣ. Ба ҳамин хотир ба шумо тавсия дода намешавад ки миқдори кофеи зиёд ва чойи талхро дар вақти рӯза истифода баред. Ба ҷои чойи сиёҳ шумо метавонед ки оби ҷӯшонмандагӣ тозаро бисёртар истеъмол кунед. Ин ба шумо таъсири хубтар медиҳад. Чорум ин истифодабарии хӯрокҳои тез ва приправаҳо. Дар вақти ифтор ба шумо тавсия дода намешавад хӯрокҳои тезро истеъмол кунед, ба хотире ки хӯрокҳои тез ҳосилшавии кислотаро дар меъда ва рӯдаи дувоздуҳангушта зиёд мекунад ва ин боиси пайдошавии илтиёби меъда ва рӯдаи дувоздуҳангушта мешавад. Ба ғайр аз ин, ҳангоми истеъмоли зиёди хӯрокҳои тез арақкунии бадан дар шумо зиёд мегардад, ки ҳангоми арақкунии зиёди бадан ҳаҷми хун дар дохили рагҳои шумо кам шуда, ин ба ғафсшавии хун меорад. Ва агар шумо дар худатон нишонаҳои ғафсшавии хунро дидед, метавонед ин видеое ки дар боло пайдо мешавад оиди сабабҳои ғафсшавии хунам дида бароед ва барои худ маълумотҳои боз пуррахтарро гиред. Панҷум ин маҳсулотҳои бирёншуда. Ба шумо тавсия медиҳем ки аз истеъмоли хӯрокҳои бирёншуда худдорӣ кунед ё миқдори онҳоро ҳангоми ифтор кам кунед. Аз сабабе ки мо дар муддати 14 соат 13-14 соат яъне ки рӯзаро медорем, дар ин муддат ғадуди зери меъдаи мо ва меъда худаш фаъолияташ хеле яъне ки дар ҳолати оромӣ аст ва ҳангоме ки мо ин хӯрокҳои бисёр вазнинро якбора истеъмол мекунем, ғадуди зери меъда ва меъда ба ҳазмкунии онҳо яъне ки қувват карда наметавонад. Ба ҳамин хотир ба вайроншавии ҳазми хӯрок меорад ва пайдошавии ҳисси нофуравон ки дар ноҳияи меъдаи шумо. Ба ҳамин хотир пеш аз шурӯъ намудани истеъмоли онҳо ё ки кам ворид кардани истеъмоли ин хӯрокҳо, шумо беҳтар аст ки ягон хӯрокҳои сабуктарро истифода баред. Шашум ин истеъмоли зиёди намаки ошӣ. Ба шумо тавсия намедиҳем ки истифодабари намаки оширо яъне ки дар як ҳангоми ифтор ё ин ки ҳангоми саҳархезак зиёд кунед, чунки истеъмоли зиёди намак ин ба баландшавии фишори хун меорад ё ин ки ба ҳисси пайдошавии ҳисси ташнагӣ дар организми инсон ва дар баъзе бемориҳое ки бемориҳои дил доранд ё ки бемориҳои гурда доранд, ин ба зиёдшавии варамҳои бадани ин беморҳо меорад ва дар онҳо варамҳо дар почаҳои онҳо ё дар рӯи онҳо варамҳои бадан зиёд мешавад. Ва дар баъзе инсонҳое ҳастанд ки дар организми дар гурдаҳои онҳо ин сабаб мешавад ки ба ҳосилшавии санги гурда биёрад. Ба ҳамон хотир кӯшиш кунед ки намаки оширо 1 грамм, 3 грамм то 4-5 грамм дар як шабонарӯз таъмин кунед. Ин кифоя ва басанда аст барои талаботи шабонарӯзии организми шумо. ҳафтум, хӯрокҳое ки дар онҳо сатҳи қанд хеле баланд аст ба монанди торт, шоколадҳо ва печёниҳо. Ин хӯрокҳо дар организми инсон баъд якбора истифодабарӣ сатҳи қанди инсонро хеле баланд мебардоранд. Баъд аз чанд муддате сатҳи қанд аз сабабе ки инсулин якбора зиёд ҳосил мешавад ва боз паст мешавад. Ва ҳангоми паст шудани сатҳи қанд як баланду пастшавӣ, организми инсон як беқувватӣ ё ки камқувватиро ҳис мекунад ё ки хоболудиро ҳис мекунад. ҳангоми дуру дароз ин хӯрокҳоро яъне ки мо истифода барем, ин метавонад ки ба пайдошавӣ ё ин ки хатари пайдошавии диабети қанди нави 2 шавад.
ба ҳамин хотир ба шумо тавсия дода намешавад ки як бора ҳангоми ифтор аз сабабе ки қанди хун ҳангоми рӯза паст шудааст, шумо ин маҳсулотҳое ки қандашон баланданд як бора истифода баред. Ба шумо хубтараш тавсия медиҳем ки ягон финик ё ки хурмоҳои ки дар таркибашон сатҳи қанд дар қад як бора баланд намешавад, ҳамин намуди финикҳоро истифода баред. хуб, дар охир гуфтаниям ин 7 маҳсулоте буд ки мо дар умум маълумоти умумӣ дар шумо пешниҳод кардем ва аз шумо хеле ташаккури зиёд мекунам ки видеоро то охир тамошо кардед. ва агар ин видео ба шумо хуш омад ва маълумоте аз ин видео гирифтед, дар канали мо обуна шавед ва тугмачаи лайкро дар зери видео пахш кунед ва ин видеоро ба дӯстон ва рафиқонатон равон кунед ё поделитсия кунед, то ки онҳо ҳам аз ин маҳсулотҳо бохабар бошанд. ва ҳатман фикрҳои худро дар зери комментариё нависед. Шумо чӣ фикр доред оиди ин маҳсулотҳо? Оё шумо ин маҳсулотҳоро дар ифторӣ истифода мебурдед ё ки истифода намебурдед? Боз кадом хӯрокҳое буданд ки мо дар ин ҷо дарҷ накардем? Ҳатман дар зери видео яъне ки фикрҳои худро нависен. Оё ба шумо бисёр зарур аст ки фоидаҳои рӯза ё организми инсон мо мавзӯъ кунем ё ки не? Ҳатман фикрҳои худро нависед. Ташаккур ба шумо.